салом алайкум подписчикои мошинаи CGM CTG. мо тасмим гирифтем дар бораи мошинои дарзӯзӣ камтар маълумот барои нархҳояш диҳем. Шурӯъ мекунем. Ина парковкаи нав, бинои нави кор парковка кардагиян инҷа тарафи автосентр. Ина рӯпарӯи парковка магазини мошинаҳои дарзӯзии мо. Ин мағозаро мо нав кушодаем, нархҳо арзон мебошад. Ина сар мекунем аз попои истифодабурдагӣ. Мошина кор кардагия истифодабурдагия хушрӯ медӯзад. 1 сол гарантӣ дар регировкаш дорад. Мошина 100%, ягон айб надорад, ягон лишни дефект надорад. Мошина 100% хуб медӯзад. Нархаш 3200 сомонӣ, доставка ва установка дохили шаҳр ройгон мебошад. ина мошинаро як бор худом бинед ҳастяниша. Дуюм мошине ки шумо дидаисен F5 мебошад. Ин мошина 3600 сомон, доставка ва установка дохили шаҳр. 3 сол гарантӣ дорад. духтуш фарқ мекунад, овозаш пастай. Ина фирма дар тамоми столош, дар танаи почаҳош ҳама ҷош номи ҷак задагия. Мошина дар тагаш печати ҷак дорад. Оригиналай. 3 сол гарантӣ дорад. Ина мошинаро бинед. Мошина 10 моҳагӣ 2022 кира 2023 гӯё ҳисоб мекунанд. Ай 5 моҳагӣ исра 2023 ҳисоб мекунанд сола. ина мошинаи ҷак, духтуш ҳамаш қоидавӣ, ягон айб надорад. ина духша бинед тамошобинон. давомша ина сарро мекунем CGMC. ина мошинаи CGMC беҳтарин мошинаи 3 сол 4 сол гарантӣ дорад. 4 сол гарантӣ дорад. ина CGMC дар қафош печат дорад. Мошина духтуш фарқ мекунад. Функсияш навай 6 кнопка дорад ки ай дилхо мошинода функсияш хубтара, навтара. ина шумо худтон ба чашмтон бинед. ина духтуш 100% медӯзад. ҳама ҷиҳата 100%. ина дар қафош, дар пушташ печати CGMC задагия оригинал. 3 сол гарантӣ дорад. ай дар сӯхтанаш ҳам гарантӣ ҳаст. доставка ва установка 3500 бо арзон мешавад. дар номерои болои экран буда ҳатман занг занед. мо ба шумо кӯмак мекунем. агар шумо ягон мошинаи истифодабурдагӣ доред, он дар ҳамин ватсапи мо нависед, мо ҳатман онро дида, агар ки соз бошад чӣ бошад мехарем. ина мошинаи CGMC яке аз беҳтарин фирмаҳои ҷаҳон. овозаш паст, духтуш босифат, качествои олӣ, гарантияи хуб, доставка ва установкаи бепул. ина мошине ки шумо дида истодем, ин мошина камтар кор кардагия преклаус, яъне нархаш 2900 сомонӣ, доставка ва установкаи қатъи дар дохили шаҳр. мошина 100% камтар кор кардагия. хеб ба дидан ҳам мефаҳмӣ ки ҳамин гӯё кор кардагия. састияниш тозаи бадай, овозаш пастай. акнун сар мекунем инҷа и авелоки 5 риштагаи, яъне фирмаи CGMC мебошад. як ина ҳам авелок, як хат ай берун дорад 5 риштага. нархаш 4800 сомонӣ, доставка установка дар дохили шаҳр бепул. нафароне ки аз роҳҳои дур занг мезанед, яъне ин нарх тағйир меёбад. мисол шумо ки аз роҳҳои дур ҳастед, мо доставка установкаро минус мекунем, нарх камтар тағйир меёбад. ина фирмаи ҷак 5 риштага авелоки калон. нархаш 5100 сомонӣ, доставка установка дар дохили шаҳр. ина тамошо кунед. ҷак нависагии дариҷаш авелок беҳтарина, качествоаш созай. дар танаи коробкаи ҷак, мошинаи ҷак 100% стандарти ҷаҳонӣ задагия ки дар ягон намуди мошина и гап нест. 2022 моделҳои навинка 5 риштага. ҳамин мошинаҳоро 6 риштагашам омадагия. Home Power мошинаи пластмассии 12 намуда. нархаш 1100 сомонӣ, 2 сол гарантӣ дорад дар регировкаш, хушрӯъ медӯзад 100%. 2 намуд гул қатъи омадагия. ина Home Power 591 ям кабуд ҷой. бо 24 намудаша дорем инҷа. и 24 намуда 1500 сомонӣ, 2 сол гарантӣ қатъи, 24 намуд медӯзад. духтуш соза, овозаш пастай, 2 сол гарантӣ дорад. ина духтша бинед. ин мошинам ранги мошинае ки аввал нишон додем, яъне 12 намуда Home Power мебошад. нархаш 1100 сомонӣ. ина Home Power 590. пештара 591 буд, иш 590 аст. ина бинед бо чашмтон. мокошон оҳаниян, духшон созан, овозшон пастай, 2 сол гарантӣ дорад. ишам 24 намуда Home Power 987, яъне кодаш 24 намуд медӯзад, 2 сол гарантӣ дорад, овозаш пастай, духтчам бо сифат хушрӯъ медӯзад. 1500 сомонӣ нархаш, доставка ва установка дохили шаҳрда. нафароне ки шумо яъне ягон мошинаи фурӯшӣ доред,
яъне боз ёдрас мекунем ки дар номерҳои болои экран буда WhatsApp ҳаст, дар ҳамон равон кунед, мо ҳатман ба шумо кӯмак мекунем. Ин мошинои аввелоки дракон мебошад, яъне сериштага, нархаш 800 сомонӣ. Сериштага 1 сол гарантӣ дорад дар регулировкаш. Аввелок созай, овозаш пастай, духташ калон майда мешавад. Нафарое ки мақсад аввелок гирифтанен, бисёр нафарон мепурсанд аввелок чанд сом аст. Инам мо дар видео ҳатм гуфта истодем ки аввелоки дракон 800 сомонӣ аст. Мағозаи мо дар саршавии Корвон, рӯ парковкаи нав дар лаби роҳ, яъне ҷои 28 месан дар ҳамонҷа қарор дорад. Яъне нафарое ки аз ҳамин канали YouTube заказ мекунед, яъне худмон доставка кардем, камтар скидка дорад, 10% скидка дорад, арзон мешавад. Ин мошине ки нав мо айни ҳол нишон додем, Preklous, ин кам истифода шудагие гуфтем. Ин ҳамон мошина мебошад, нархаш 2900 сомонӣ. Боз ҳаст, яъне нови, хеле кор кардагӣ нест, ба ном гирифтагиан, истифода бурда натонистиян, ба ҳамон сабаб фурӯхтагианаш. Ина дар пешониш печат ворен задагӣ номи мошина, ина дар қафош ҷои USB дорад барои заряд мондани телефонҳо. Беҳтарин мошинаҳоанд. Дигар намуди мошинаҳоро ҳам дорем. Нафароне ки мошинаи дарзӯзӣ даркорад, дар ҳамин номерои болои экран буда ҳатман занг занед. Ҳама намуди мошинаи дарзӯзӣ аст, арзон қимат, кадом намудеш ба шумо маъқул аст, дарёфт кардан метавонед аз мағозаи мо. Мағозаи мо дар саршавии Корвон. видео мекунам, ҳамин қадар меҳнат мекунам, медуроям, ҳамга як тамошод мекунам, листак менам мера. Оя подписаться к, оя лайк мони мембри. Вой, чай. Я лайк мони мембри.